салом. Шумадед батолури варши профит. Амина шумо аст? Аллакай шурӯъ кардед тамринро? Салом. Чӣ ёлд? Ҳангуни азиз. Бинед, ман бинед дар як муддати кӯтоҳ баргаштаму телефонамро кофтани, телефони ман дар назди, яъне дасти пас Амина будааст. Бисёр оли, маҳорати касбии ҳунарпешагии Амина акнун дар оғози барномаи варши қавитан инъикос гардид. خب тамошобинон азиз, ин барномаи варши қавитан аст. Ин навбат дар меҳмонии барномаи варши қавитан ҳунарпешаи театри давлатии русии драмавӣ ба номи Владимир Маяковский, ҳунарпешаи боистеъдод, боҷасорат. Ҳамаи мо ҳамчун Аминаро дар силсила филмҳо ва клипҳои муосир мешиносем, тамошо мекунем. Ба инак имрӯз дар шоу барномаи варши қавитан ширкат меварзанд ва Амина маҳорати касбии варзиши худро чӣ кор мекунад баҳри мо пешкаш менамояд. Бале, ташаккури зиёд барои таклифатон. Ман рости гап якчанд бор барномаи қавитаҳро бале тамошо кардагӣ ҳастам. Бароям бениҳоят мехостам биёям. Як бори дигар ташаккур. Хоб ягони азиз, Амина Ҳафизова дар барномаи варши қавитан. Шабакаи моро тарк накунед, баъданро гарм мекунем, мегузорем ба тамрини аввали барнома. Бо мо бошед. Марҳамат. Бисёр оли. ҳунарпешаи театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский бонуи боистеъдоду ҳунарманд Амина Ҳафизова 18 июли соли 2001 дар шаҳри Душанбе дар оилаи соҳибкор таваллуд шудааст. Аз соли 2018 то соли 2020 дар театрстудияи драмавии русӣ Владимир Маяковский таҳсил намуда, баъдан корро дар театр шурӯъ кардааст. Амина то имрӯз дар ин театр фаъолият менамояд. Ӯ қобилият ва маҳорати овозхонӣ, раққосӣ ва ҳунарнамоӣ дар саҳнаи театру киноро доро мебошад. Инчунин Амина катбонии хонадон буда таомҳои болаззат мепазад. Чанд муддат дар маркази кӯдаконаи Аладдин Мадагаскар ба ҳайси ҳунарпеша фаъолият намудааст. Мавсуф дар силсила филми Ишқ, пул, Душанбе дар нақши асосӣ ҳунарнамоӣ намуда, баъдан дар филми Хусури ман низ нақш офаридааст. Амина Ҳафизова дар клипҳои муосир низ ба ҳайси ҳунарпеша нақш бозидааст. Аз ҷумла дар клипҳои Нигина Амонқулова, дар оғӯши мани, Андӯҳ ва Бӯи борон, Оиладор, соҳиби як фарзанд. Ба шумо кадом нави бештар масалан писанд аст? Ман рости гап вақте ки хурд будам, ман мехостам ба теквандо равам. Лекин падарам намонда буд, чунки гуфта буд ки ту духтар ҳастӣ. Намонда будам ман. Баъд вақте ки калон шудам, ҳозир ана ҳамин залба ба кроссфит меравам. Кроссфит. Яъне каратеро бас кардади кроссфит? Бале, кроссфит рафтам. Чӣ барои шумо писанд аст? Куҷо кроссфит дастон писанд аст ки ба кроссфит часпидед? Барои чӣ ба самбо, карате, теквандо, волейбол, футбол барои чӣ не? Рости гап намедонам, ана мин кроссфит камтар дар дил наздик шуд или ягон чиз дигар намедонам. Ба хотири машқҳои вазбинаш? Бале. Бисёр оли, бисёр оли. Хуб, кам-кам суратро тезтар мекунем. Амина, суратро тезтар мекунем. Яъне шумо гуфтанӣ ҳастед ки Абдурабби тамрини намуди барои интихоб кардаи ман кроссфит аст, ту метавонӣ тамоми машқҳоро ба ман пешниҳод дадӣ? Бале. Ман наметарсам. Амина, дар ҳамин самти варзиш чӣ хотироте доред масалан? Шояд шумо куҷое ба мусобиқот сафар намудаед ё ин ки масалан тамринҳои душвор ё ин ки тамрин накардан дар зиндагии шумо барои шояд монеа шуда бошад. Ягон хотироте ҳаст? Рости гап бар ягон ҷо рафтагӣ нестем. Неким як вақт буд ки ман вақте ки оиладор шудам, баъд фарзанддор шудам, ана ҳаваи вақт ба 28 кило вес гирифта будам. 28 кило вазбин шуда будам. 28 кило. Аз 59 килограмм то 88 килограмм шуда будам. Баъд ана амин машқи кроссфит ёрдам дода буд ки ман хароб шавам. Баъд ҷисматон қавӣ гардад. Бале, бале, бале. Бисёр оли. 28 кило. Чӣ хел масалан? Осон нест. Ман мефаҳмам. Амина, ман мефаҳмам. Лекин биёед як бори дигар муфассал барои бонувони мо духтарони мо биёед ки чӣ гуна 28 килоро шумо тавонистед файсал кунед? Машқ мекардам. Роб мехӯрдед? Не, кам. Пуртоб мехӯрдед? Не. Гӯшт мехӯрдед? Не, чизе ки ор дорад намехӯрдам. Амина, аз ҳама сабзавоти дӯст медоштаи шумо? Сабзавот? Помидор. Помидор? Бале. Боз чӣ? Боз Гулкарам?
Не. Капуст? Не. Бодиринг? Бо чиз буд? Чеснок. Чеснок, бисёр бе. Аз меваҳо? Аз меваҳо мандарин, себ. Дорад ки фасл шумо дорад. Бале. Дирӯз мандарин хӯрда будед, ба ҳамон шотӣ гайб. Анор, себ. Бале. Ангурро дӯст медоред? Бале. Бисёр олӣ. Ҳай акнун дар бораи қурӯтобу шакаробу ошу дигар чиз суҳбат намекунем, чун фикр мекунам дӯст медорам. Амина, биёед камтар дигар суръатро тез мекунем. Камтари дигар ва баъдан гармтар мешавад. Нафасро рост мекунем. Амина, суръатро пасттар мекунем. пурра паст кунед. Нафасро рост мекунем. Амина, як саволи дигар дорам пеш аз он ки тамрини аввалро шурӯъ кунем. Аввалин ҳунарнамои шумо дар аввалин филм дар кадом филм нақш офаридед ва дар кадом филм ҳунарнамоӣ кардаед? Кадом филм буд? Кадом нақш буд барои шумо дар театр ё дар кино? Дар театр якум бор буд. Аввалин маротиба? Бале. Дар театр спектаклҳои кӯдакӣ. Бисёр олӣ. Бале. Шумо фикр мекунам театр дар оғоз, яъне дар аввал шурӯъ кардеду баъд ба филмҳо шурӯъ кардед? Бале, дуруст. Якум спектакле ки дар театр буд, спектакли кӯдакона дар бораи соли навӣ буд. Баъд аз ин дар театр бисёр кор мекардам. Уҷа ба студия буд. Варзиш ва театр дар зиндагии шумо чӣ нақш дорад? Пайвастагӣ дорад? Бале. Масалан дар театр чӣ ҳаракатҳо аст ва дар варзиш масалан чӣ ҳаракатҳое аст? Чӣ ҳаракатҳое ки дар варзиш ҳаст, ҳамон ҳаракатҳо дар театр ҳам ҳаст. Дар театр, дар кино, дар ҳама ҷо. Нагрузкае ки театр дорад, филмҳо дорад, ҳамаи ҳамин чиза дар залам ҳаст. Дар толорам ҳаст? Бале. Яъне ман фикр мекунам ки варзиш мушкилтар аст. Ман варзишгари касбӣ ҳастам, фикр мекунам варзиш мушкилтар аст. Шумо мушкил моба не. Шумо мушкил моба не. Шумо фикр мекунед ки барои ман филм мушкил аст, не варзиш не? Мумкин. Барои шумо варзиш мушкил аст, филм не? Не, ба ман ягон ки мушкил нест. Биёд хеле мушкил. Батл. Ба исло батл мубоҳиса мешавад, фикр мекунам. тамрини аввали шоу барномаи капитанро шурӯъ мекунам. ҳамроҳи Амина Ҳафизова. Шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. чун шумо ҳунарпеша ҳастед, ҳунарпешаи театр ва кино, биёед баҳри мухлисон пеш аз оғози тамрини аввал як маротиба нақшофарӣ мекунем. Як саҳнача бозӣ мекунем. шумо ки дар театр бузидед, аллакай ҳирфаӣ, касбӣ ҳастед, боисто профессионал. хайр мо низ варзишгар ҳастем, ки кӯшиш мекунем ки аз удааш бароем. Масалан, ба фикри шумо ҳозир мо лаҳзаи варзиширо интихоб кунем ё ки аз саҳнаи театр? ба шумо чӣ наздиктар аст? чӣ мехоҳед? аз ман чӣ мехоҳед? бинед замири азиз, дарҳол ман медонем чӣ мехоҳам. Ман асла варзишгар ҳастам. Аслан рақобат ба истилоҳ муҳорибаҳои омехта. Биёед ба як тараф мегузорему лаҳзаи театри шуморо пешкаш мегардонем барои мухлисон. Кадом лаҳзаи аз ҳама хотирмон барои шумо шояд дар овони наврасӣ ё ҳозир бозӣ кардед, бисёр барои шумо ҷолиб аст, якҷо иҷро кунем? Ки нестай дарсда? Ки Абдураби бо ҳамаи дарсда нестай? Салом алейкум, маълимат ҷон, шумо назин? ма маълимат рости гап бисёр чемпионат мусобиқа доштем, камтар дер кардем, матч навдем, хайр бахшиш, узри зиёд. Не мумкин нестай. ҳар фақат ма олимпиада доштуму дигар чиз, бо ин рӯз мо варзишда будем, ҳам хеле гапо. И хеле чӣ хеле гапай? диплом дар кор нестай туда? Дар кор маълима? Дар кор, хай биё дарс хон, охи баҳота гир рав. Ҷавоб. тамрини аввали барномаи варзиши капитан. ба фикрам Амина ёд овард лаҳзае ки пеш аз оғози рақобат шурӯъ мешавад. Файт! шумо аллакай пайхас бурдед ки тамрини мо ба як ҳарбои шарқӣ равона карда нашудааст, албатта ба кроссфит ва тамрини шумо. Хуб, тамрини аввали мо биёнгони азиз бо ҳамин бандпарак
Мислу скакалка, яъне мо як муддат хуб ҳаракат мекунем. Хуб, як муддат масалан то 30 то 40 маротиба ҳаракат мекунем. Баъдан мегузарем зуд ба ана ҳамин гурсҳое ки дар замин гузоштаем. Агар мушкил набошад барои Амина оҳиста то ним ҳаракат. Фикр мекунам бисёр хуб аст. Не, ин хел мекунем Амина. Ҳам хел меистад, даст меравад там. Даст ҳаракат мекунем. Албатта ҳаракати даст мешавад ва ба ҷои аввала бармегардем. Ба шумо хуб аст, муфид аст? Хуб аст. شما مرا خیلی دختره که مایده جنسک نبینه نخی ماما چیا میتونه یعنی ما جدیتر قویتر رقابت رو شروع میکنیم دیگه من کمتر نیستم بیاید شروع میکنیم همینا تر پیشتر اکنون کی زودتر نیو من میدونم که شما خوبتر زودتر میبرید دخترها همه خوبتر میکنه دخترها همه وقت خوبتر میکنم میرویم 1 2 3 میرویم یکی شد یکی شد میدونم اوسته سرسمان هم میشویم یعنی تیستر ایدوما یک بار دیگر 1 2 3 این حالت رو فکر میکنم دشوارتر است میرویم آسان زود اکنون با گوسو مرامت خب ارجمانی نمیکنیم و در جوی تنها باری 1 البته اکنون میستیم میرویم اویسته و بولو تونی سر خوب است میتونیستا البته میخزیم اویسته به سمت قفو شما از این طرف مدا باشید 4 تا از این طرف 4 تا عوض میکنیم مدا باشید 1 2 3 حرکت میکنیم 1 2 3 4 تا عوض میکنیم باز فهمیدم بله میرویم اصلا 1 2 3 4 عوض میکنیم میرویم 1 2 3 1 2 3 4 خب بسیار خوب میرویم امینا 1 شما اون طرف بله میرویم 1 2 3 1 2 3 4 بسیار خوب خودتون چه حس میکنید من میدونید فکر میکنم که назар ба ҳамон оҳанҳое ки барои бадансозӣ масалан равона карда шудааст ин тамринҳо хубтар ҳастанд чун як маротибаи дигар ҳамин даврро оҳиста яъне бисёр не камтар иҷро мекунем баъдан мегузорем ба тамрини дуюми барои варши қавитан ҳамроҳи мо бошед ҳамроҳи мо ҳунарпешаи театри давлатии русии драмавӣ ба номи Владимир Маяковский ҳунарманди боистеъдод Амина Ҳафизова ширкат доранд با ما باشید. یک مرتبه دیگر امینا این دفعه کمتر میکنیم و چولوکتر و تیزتر. نه خوشتر. البته. 2 3 شد با فکرم بسیار خوب امینا. خوب میرویم 3 4 5 6 7 8 9 بس بود از سوم ایستیم планка البته تمرین دوست می‌داشتی امینا 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 میشینیم امینا وایشه توقف می‌گذاریم بیاد خوب آزادتر میشینیم خب امینا اینجا اکنون ما میتوانیم هم آزاد صحبت کنیم میدونید فیلم هایی که شما نقش آفریدید یعنی بیشتر معاصر هستند طلبات یعنی معاصر امروزه زمان است طلب میکند
бештар наврасон ҷавонон пайгири силсила филмҳои масалан ишқу душанбе аст ва қусури ман. Албатта хуб аст. Шумо чӣ гуна дар анамин филмҳо масалан нақшофарӣ мекунед? Барои шумо душвор нест? назар ба театр, назар ба тамрин кардан. ман фикр мекунам ки дар театр камтар кораш душвортар. камтар энергия ки дар саҳна ҳаст қиинтар мебарояд. Бале, ва мушкилтар аст. ана чизе ки киноба мешавад, силсила филмҳоба якчанд дубл мекунанд ку. Ба якчанд бор нақш меофаранд. Барои ҳамин вай киноба осонтар мешавад ба назари ман. Ба назари шумо ин чист? лаҳзаи хотирмон доред аз анамин филмҳо ё аз давроне ки шумо нав ба театр омадед? лаҳзаи бисёр шӯб хотирмони шумо? Дар театр ман вақте ки спектакл мемонанд барои чӣ намедонам рости гап. Спектакл сценарие ки мо ба менависанд 2 рӯз пешакӣ ман ба метиҳам. Дар 2 рӯз ман бояд тайёр шавам. Якта спектакл монда будан театри мо театри русӣ мешавад ку. Увайнени женское лицо. Ман дар муддати 2 рӯз тайёр шуда будам. Монологи дароз буд. Дар муддати 2 рӯз тайёр шуда будам. Вақти саҳна бар омадам, вақте ки монологи худама хонда будам. Як-ду лаҳзаш ҳаминҷо метавонед? Хонам? Хонед ман масалан. Миравед. Кто-то нас выдал. Нас кто-то выдал. Немцы узнали, где стоянка партизанского отряда. Отцепили лес и подходы к нему со всех сторон. Прятались мы в диких чащах. Нас спасали болота, куда каратели не заходили. Трясина. И технику, и людей она заглатывает намертво. По несколько дней, неделями стояли по горло в воде. С нами была одна радистка. Она недавно родила. Ребенок голодный и просит грудь, но мама сама голодная. И молока нет. Но ребенок плачет и кричит, плачет и кричит. А каратели рядом. Собаками. Если собаки услышат, то все погибнем. Все. Вся группа 30. Вам понятно? Тамом. баъд вақте ки ҳамин монологама буромада саҳна ба хонда будам, яке саҳна ба вақти кор мекунӣ, ту мефаҳмӣ залба чӣ мешавад. Яке овоз касе гиря мекунад, касе эмоцияша меқапад. Бале, бале. баъд вақте ки тамом шуд, монологи ман аз ҳама охир буд. Ҳама монологаша мехонаду, баъд ман мехонам. баъд яке ҳамин тамом кардему, қарсакора. Анхе дилам вай шуд, эҳсосӣ шуду. Ахе фаҳмидам ки ман метонам. баъд аз ҳамин чиз театра бисёртар нағзидам. Ба ман театр бисёртар маҳбуб. медонед амина аз анамон лаҳзае ки барои чӣ ман хестам қариб фирор кунам, чун ман низ дар ҷараёни қироат кардани матни худатон ана ҳамин ҳолат қадамро дар ҳамон фикр кардам ки дар ҳамон филм шуру ғавғу масалан ҳанги як ҳолати шуда тасаввур кардам ва оҳиста ба эҳсосот дода шудам. бисёр хуб. лекин пеш аз ҳама вақте ки ба дили шумо, ба хотираи шумо на театр буду, на кино буду, на филм буд, ҳеҷ чиз набуд. Овозхонӣ буд. анамиро ман мехостам. чун медонед ман мехостам дар ҷараёни баъдан баъд аз 2-3 тамрин ин саволро бидиҳам, аммо худаш кунчковона амина ин ба савол ҷавоб дод. Яъне пеш аз театр ва кино, пеш аз тамоми филмҳо шумо танҳо сурудхонӣ мекардам. Сурудхонӣ мекардед. ин аз хурдӣ буд? Шояд мадари шумо, шояд модари шумо? Не, модарам буд вақте ки ҷимшӯӣ мекардан, ягон кор мекардан, ягон суруд мехондан, ба ман ҳамин чиз ҳавас медод.
بعد یک وقت شد که مکتب به وقتی میخوندیم بعد گفته بودن که کی صحنه میخواد برای اما دختره که نوترس بودم از همون خوردی وقتی که باغچه کودکانه میرفتم هست صورتهایم همش هست وقتی که مکتب میخوندم از همون وقت یگان بار من دختری خیلی ترسانچک نبودم صحنه نغز میدیدم معلوم شد بله بعد وقتی که یکم بار صحنه بر اومدم شعر دوشنبه با زبان روسی بود اما خودشون معلم ها گفته بودن که همین خون شعر روسی خوانده بودم در برای دوشنبه عید وردیشووا خواندگی اعضای حقمان شدگی بودن گفتن که همین دخترک بوده در کار بعد یک تا دیگر امخه پروژه بود اندلب گفتنی اندلب 2016 سال اندلب بعد برآمد کرده بوده من برای چی میگم شما رو در کجای دیدم پس انا همون لایحه اندلب بود که شما رو دیدیم بیاید نگونی عزیز پیش از آغاز تمرین دویم اگر امکان باشد امینه 2-3-4 مصرع زمزمه کند سرود خواند مایل الان هوای شعر دوشنبه میخونم باشه برای دوشنبه اگر روز خیزیم بعد تمرین مایل тамошобино барои шумо Первый луч рассвета бродит по проспекту города Улицы проснулись, солнцем улыбнулись молодо Я шепчу как другу здравствуй, с добрым утром, город мой Как красив и наряден ты в окружении смешников Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе сердце сохраню я навсегда. ما گفتیم کنجکاوی کردیم و بینید از همین ضمیر امینه حفیظova 4 مصرع نه البته همه زیادتر در وصف دوشنبه عزیز ما سرود خواندند بسیار زیبا بسیار صمیمی تشکر زیاد نظر به هنر نوبسته از هنرپیشگی شما هنرنمایی شما ورزشگری شما من هم هنرمندم هستم آوازخوان هم مایلش هستم من بغرض از این چیزا من با مادر هستم بغرض از اینه که امینه حفیظova هنرپیشه هستند ورزشگر هستند باز کدبانی خاندانی خود هستند مادر هستند فرزند دارند فرزند رو تربیت میکنند امروز ببینید مادری قوی من یک یادآور میشوم مادر اگر در زندگی قوی باشد استوار باشد فرزند خوب به وای میرسد نسلی سالم به وای میرسد از همین خاطر پیشوای ملت محترم مولانا رحمان پیوسته تاکید میکنند مادر سالم این سالمی ملت است مادر سالم نیرومندی فرزند است آبروی دولت است از همین خاطر مادران عزیز رو دوست دارید احترام کنید در برشون باشید غصه کنید در آغوش گیرید مادر عزیز با شما نیست تشکر میگویم تشکر زیاد امون عزیز بگذاریم با تمرین نوبتی برنامه ورزشی قویتن همراهی امینه حفیظova باشید امینه حلقه اوگو هستن مدا باشید میرویم 1 2 3 از این طرف 1 раз افونکی حرکت کردیم پیش و تو بخی حرکت میکنیم نفس رو راست میکنیم خب اکنون امینه حرکت یعنی سنجش پای‌ها و دستای او رو سنجیده میبریم ضربه های امینه مونده باشید کمی بالاتر ما رو فریب میکنید شما تکمانو ماش کردگی نه؟ نه نه همه اینه اینترنت بیاید خاکساری رو از دست ندید مرحمت درست با دست یک دو چلیش میگوید؟ همه نه نزنه بو مانا نه بیا یگونی عزیز خب اکنون ما کمی توقف میکنیم یک بار دیگر اجرا میکنیم پیش از توقف من یک سوال دارم زود سوالی کوتاه برای امینه چرا شما در فیلم ها بیشتر نقش های منفی رو یعنی در فیلمی اگر سیر نداشته باشد در فیلم عشق دوشنبه و در فیلم خسروان نقش منفی به اون خاطر که دختری
бепадару бемодар. Не, набахи бепадару бемодар, яъне духтаре ки кам-кам дуздӣ мекунад. Баъд рости гап намедонам, ҳамин ҳам филми Ишқпул Душанбе буд, ҳамуҷада ман ҳам хел духтараки ту намефаҳмӣ ки чиба хеле калам. чиба ҳам мумкин амплуаи ман ҳама хел бошад ва режиссёр ҳама хел мебинад. ман худам мехоҳам ки ягон роли ки духтари ганда ҳаст ку, духтари хе характер дорад. ман фаҳмида будам ки ман мехоҳам роли духтари ҷасур, қавӣ, богашт. Агар пешниҳод бошад чиба не? Албатта ман ба кадом хотир коргардонҳои филм ба Амина нақши масалан зани дузро додам ба хотири чусту чолок буданаш, ғайру чобук буданаш. Имрӯз худатон дидед? Диде, лекин ман манзури манам саволи манам буд ки як ҷавоби аниқ гирам, ҷавоби аниқ гирифтам ва мехоҳам ки шумо боз яъне нақшатонро иваз кунеду боз як нақши бонуи қавӣ. Насиб агар ин пешниҳод бошад ку ман бозӣ мекунам. Ман фикр мекунам бояд бошад Амина, боз зуд саволи кӯтоҳ. Агар ҳунарпешана мешудед, тасаввур кунед ки варзишгар мешудед, кадом навъи варзишро интихоб мекардед? Масалан ҷиддӣ, қавӣ то қаҳрамон шуданатон тамрин мекардед? Ба фикрам ё ин ки футбол, ё ин ки футбол, ё ин ки теквандо, чунки ин орзуи кӯдакии ман аст. бошгоҳҳо клубҳои масалан аврупоиро медонед? Реал Мадрид, Барселона. Бале. Кадомашро дӯст медоред? Реал Мадрид? Реал Мадрид не. Аль-Наср. Месси писанд аст ба шумо? Месси писанд аст, баъд Килиан Мбаппе. Пас Криштиану Роналдо, Леонел Месси, Мбаппе, Холланд, Давид Бекхэм, ин ситораҳое ки Амина ба дил наздик меписандидааст. Аз ҳамин хотир футболист шуданам ин маҳорати касбӣ дорад. Хоб, акнун ман бори дигар иқрор шудам ки Амина новбасас ҳунарпеша буданаш бо суруд замзама мекардааст. Суруд замзама кард, ба дил даромад, маҳим буд. Боз мехоҳем. Боз талаб мекунем. Боз талаб, мухлисон талаб мекунанд. Марҳамат Амина. Ман якта суруд мехонам, боз якта дигар дар бораи модар мехонам. Бигзор модар бошад. Суруди Нигина Монқулова мебошад. Модари ман чӣ қадар ҳамин сурудро нағз мебинад. Шумо низ нағз мебинед? Бале. имшабе буд ки ранҷида нигорам омад вақти хандида хиромон ба канорам آمد در لب آب شب مهتاب نازنین یاری مهی بداری در لب آب شب مهتاب نازنین یاری مهی بداره. می‌دونید با کدام خاطر ما حتی در کلیپ‌های موسیقی نگینا منقول که یعنی برآوردن یعنی شما نقش آفریدید در دو کلیپ خطا نکنم سه کلیپ نگینا منقول آنها تکلیف کردن نقش رو با شما پیشنهاد کردن که شما آنها دو سه چهار اوه امین میرم از من پیچ بیدا خوب اومده باشید گوپوی مرحمت اوستا یک بار دیگر از بولو از پایون اوساختر мо дигар фикр мекунем азиз зарбаҳоро хотима бахшем чун зарбаҳои Амина қавитар агар ду маротиба дигар зарба мезаданд фикр мекунам аз дасти ман парида мерафт атона чӣ хелист нағз хуб аст яъне дар оғоз фикр мекунам каме
мушкилтар буд ва ҳозир аллакай не сабуктар шудам. Сабуктар шудед. Мушкилтар, сабуктар. Бисёр хуб. Хуб, нагони азиз, мо зуд ба тамрини охирони шоу барномаи Варши Қавитан мегузорем ва дар охир боз саволҳо ба Амина пешниҳод мекунем ва боз хулосаи Аминаро мешунавем. Шабакаи моро тарк накунед. Акнун тамрини охирони барномаи Варши Қавитан ҳамроҳи Амина Ҳафизова мо дар таҷҳизоти яъне барои мушакҳои тахтапушт, миён, албатта ки барои пойҳо, умуман барои мушакҳои бадан равона карда шудааст. Ҳамроҳи Амина чӣ кор мекунем? Иҷро мекунем. Албатта ки ман ҳамроҳи Амина яъне тез иҷро намекунам, чун агар Амина зид набошад, мо чӣ кор мекунем? Зуд иҷро мекунем. Ки пеш, ки зуд, ки қафо. Омода ҳастед Амина? Бале. 1, 2, 3. Чё кард? Амина, зудтар ҷуро мекунем. Атоно чӣ хелис мекунем? Зури бад. Тестар. Ман ҳис карда истодам ки хароб шудестам. Хароб шудед. Бози болои тарӯзӣ меборед. Чӣ мекунам шои аст? Хаста шудед? О! Нагони азиз, Амина гуфт ки хаста шудед. Мирам. Ман хаста нашудам. Биё Амина, биё ки шумо дар ҳақиқат дар ин толор тамрин мекардед, дар толор Варши кросфит. Амина, агар чунин ҳолате пеш ояд, шумо ишқ, пул, ҳунармандӣ кадомашро интихоб мекунед? Бад ҳунармандӣ. Бад пул. Бисёр олӣ. Яъне шумо агар ҳолати пеш ояду ишқ, пул, ҳунармандӣ, яъне ишқро интихоб мекунед. ишқро бад ҳунармандӣ, бад пул. Бад пул. Ишқ бошад, ҳунар мебиёяд, ҳунар бошад, пул пул мебиёяд. Бисёр олӣ. Як фалсафаи чуқур дорад ин суханҳое ки шумо дарҷ кардед, Амина. Меҳмони азиз, мо аллакай маҳорати касби Аминаро дидем, ҳаракатҳои яъне ҳунарпешагии Аминаро дидем, шунидем, ҳатто сурудхонии Аминаро мо шунавидем, замзама кардан. Бисёр зебу олӣ дар барномаи Варши Қавитан умумӣ, яъне ба истилоҳ универсалӣ Амина худро ифшо кардан, инъикос кардан дар барномаи мо. Бисёр хуб аст, чун духтари ҷавон, модари ҷавон, бонуи мушфиқ дар зиндагӣ, яъне варзишгар аст, тобовар аст, қавӣ аст, чобук аст, чолок аст. Ин ҳам бошад дар симои Амина Ҳафизова ки дар барномаи мо ширкат меварзад. Меҳмони азиз, як бори дигар Амина, майнаш, як бори дигар баъд мо суханҳои шуморо гӯш мекунем. 1, 2, 3. Ба хотири модарони тоҷик. Ба хотири модарони тоҷик. Албатта. Варзиш гарави. Саломатист. Бале, гарави саломатӣ аст. ин карат ман бас мекунам ё шумо? Шумо? Шуд. Хоб. Вой додестем. Шикали ки яъне дар охир Амина қавитар баромадан. Хоб, оҳиста Амина агар имкон бошад, аз ӯ бармехезем ва бинагони азиз, ман тамрини иловагиро фаромӯш кардам. Шумо медонед? Ба хотири боз болидарӯи шумо як маротиба дигар ҳамин тамринро иҷро мекунем. Ман фаромӯш кардам. Шумо фикри маро паришон кардед. Хоб, интизор, албатта яъне каме дошта ҷаҳида ба ҷои аввала бармем. Омода ҳастед? Хоб. 1, 2, 3. Ну, 99, 100. Шо будем? Ба хотири ҳамин хел як бор дигар Амина. 1, 2, 3. 5, 4, 3, 2, 1. Амина худтон чӣ хелис мекунед? Jak bor diyar vaqtlar. 1, 2, 3, 5, 4,
3 амина худам хеле зур ана беҳтарин ман садои шуморо интизор будам бисёр оли садои шумо барои ман бисёр муфид зарур буд пас садои худро баровардед амина мисли медонед бо дастҳои ҳама зур аст ҳама беҳтарин ба шумо ташаккури зиёд ки таклиф карда будед ба ман бениҳоят ҳамаи машқҳое ки мо гузаштем маъқул шуд ман ҳатман барномае ки мебарояд тамошо мекунам баъд пешяки чӣ барномае ки буд ман нигоҳ мекардам ҳар як ҳунарманде ки буд ҳар як одаме ки омада буд ман тамошо мекардам бонувони азиз ҳама вақт тамрин кунед ҳама вақт саломатии худро нигоҳ кунед чӣ хеле ки мегӯянд модари солим ҷомеаи солим ташаккури зиёд нагони азиз дар ин ҷо барномаро ба анҷом мерасонем ба шумо тани сиҳат хонаву бод ва нерӯмандиро таманно дорем ҳамеша тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед бо барномаҳои варзишӣ қавитан бо мудоимо фаромӯш накунед хайр